ассалому алайкум бонувон. хуш омадед ба саҳифаи ман. мехоҳам дар ин навор суҳбат кунам дар бораи он ки чӣ тавр хислатҳои шумо дар рӯятон инъикос мешаванд. чунки ман ин чизҳоро дар натиҷаи кории худ дида истодаам. ман ҳар як хатча ва ожанги рӯи шуморо мефаҳмам ва медонам ки онҳо дар кадом ҳолат пайдо шудаанд. агар мехоҳед фаҳмед ки симои шумо чӣ розҳо дорад ва чӣ тавр эҳсосоти шумо ба зебогии шумо таъсир мерасонад, пас ин наворро то охир тамошо кунед ва ба ёру дӯстони худ низ фиристед. имрӯз ман дар бораи 5 одате мегӯям ки на танҳо зебоии шуморо паст мекунад, балки таъсири манфии худро ба ҳолати умумии шумо мерасонад. хуб духтаро, дар ҷои аввал ман ғайбатро мондам. ғайбат на танҳо ба рӯҳияи инсон таъсири манфӣ мерасонад, балки ба мимикаи рӯй, яъне ба лаҳҷавӣ гӯем ҷинҷ кардани рӯй низ таъсири ожангҳои ғайбаткуниро нишон медиҳад. шумо як бор назар кунед ба ҳамон инсоне ки ғайбат карда истодааст. ӯ бо тамоми ҳиссиёт рӯи худро туруш карда гап мезанад. ҳангоми ғайбат кардан мимикаи рӯй пайваста дар ҳолати стресс ва изҳори эҳсосоти бад қарор мегирад ки боиси кашишхӯрӣ ва таниши мушакҳои рӯй мешавад. ин ҳолатро агар зиёд давом диҳем, бо гузашти вақт боиси пайдоиши ожангҳо мегардад. ғайр аз ин, ҳиссиёти баде ки ҳангоми ғайбат кардан ба вуҷуд меояд, метавонад рӯйро хаста ва ҷаззобнокии табиати онро коҳиш диҳад. барои нигаҳ доштани зебоӣ ва ҷавонии рӯй муҳим аст ки аз ин одат даст кашед ва ба ҳиссиёти хуб худро нигаҳ доред. дуюм, ин рашк. рашк ин эҳсосоте ки на танҳо ботини шуморо нобуд мекунад, балки зебоии зоҳириятонро низ коҳиш медиҳад. вақте ки зан бо дигарон худро муқоиса мекунад ва рашк мекунад, ин ҳиссиёти стресс ва фишори ботинӣ ба вуҷуд меорад ки дар мимикаи рӯяш инъикос меёбад. ожангҳо, хастагӣ ва аз даст рафтани оромиши ботинӣ натиҷаи мустақими рашк аст. аммо шумо зебоед вақте ки худро дӯст медоред ва ба зебоии дигарон илҳом намегиред, на ҳамчун сабаби рашк. ҳар як зан бо зебоии худ нотакрор аст. рашкро яксу гузоред ва ба худ зиндагии худ аҳамият диҳед ва фахр кунед. ин беҳтарин роҳи нигаҳ доштани зебоӣ аст. сеюм, ин чеҳраи қавоқин ё ин ки ҳамеша ғамгин будан. ҳангоми таҷрибаи ҳиссиёти манфӣ монанди хашм, ғамгинӣ ё ки зиқӣ, гормонҳои стресс аз ҷумла кортизол дар организм зиёд мешавад. ин гормонҳо равандҳои ҷавонсозиро дар пӯст суст мекунанд, ҳолати мушакҳоро танг мекунанд ва боиси пайдоиши ожангҳо мешаванд. аз ҷиҳати психологӣ гирем, шахсе ки чеҳраи қавоқин дорад, одатан ба дигарон ҳиссиёти нохуб мерасонад, ки метавонад муносибатҳои байни оила, дӯстӣ, кор ё ҳатто муносибат бо шахсони бегонаро низ қин кунад. албатта шахси қавоқин ба ҳеҷ кас маҳқул нест. ҳар қадар ботину рӯҳи шумо ором бошад, ҳамон қадар зебоии табиии шумо зиёдтар мешавад. чорум, зани ҷангара. зани хашмгин аксар бо таври нодуруст эҳсосоти худро идора мекунад. хашм боиси кашидани мушакҳои рӯй мешавад ки метавонад доғҳо, ожангҳо ва купирозаро ба вуҷуд орад. масалан, агар мо ба фарзандамон низ ҷанг кунем ё бо ҳиссиёти баланд ӯро фарёд кунем, аллакай ба рӯи мо таъсир мерасонад. дар ҳолати хашмгинӣ ҷараёни хун дар пӯст суст мешавад ки ранги пӯстро хира ва бемадор мегардонад. хашм метавонад гормонҳои стрессро зиёд кунад ки онҳо низ ба саломатӣ ва зебоии умумии зан таъсир мерасонад. хуб, чӣ тавр ҳиссиётамонро идора кунем? худидоракунӣ ва ором кардани асабҳо, ором нафас кашидан ва 3 маротиба астағфирулло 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 гуфтан.
метавонад ин кӯмак кунад. панҷум бошад чиркинӣ ва танбалӣ. одамон одатан зебоиро дар тозагӣ мебинанд. агар зан ба гигиенаи шахсӣ ва гирду атрофи худаш аҳамият надиҳад, ин метавонад боиси пайдоиши мушкилоти пӯст, аз ҷумла наракҳо ва равоннокӣ шавад. танбалӣ ва таъсири он ба зебоӣ. набудани ҳаракат ё машқ боиси вазни зиёдатӣ ва саломатии суст мегардад, ки ба намуди зоҳирӣ таъсир мерасонад. зан ҳамеша бояд риояи гигиенаи шахсӣ ва тоза нигоҳ доштани ҷисм, либос ва муҳити зисти худро дошта бошад. зебоӣ аз тарзи зиндагӣ ва муносибат бо худ вобаста аст. занон бояд ҳамеша тозагӣ ва фаъолнокиро чун қоидаи асосии ҳаёти худ қабул кунанд. ин якчанд хислатҳое буд, ки духтаро ман дар айни кор карданам дар рӯи бонувон мушоҳида мекардам вақти ба онҳо муошират кардам. хоб шумо аз ҳама ин хислатҳои бад худро нигаҳ доред, забони худро нигаҳ доред, чунки зебоии худро аз даст надиҳед. вақте ки ман ин наворо азвучка мекардам, яъне бо ҳамин овозам сабт мекардам, бовар кунед ман бисёр стресс гирифтам барои он ки ҳамсоя 3 маротиба дарро зад, фарзандам 70 бор пеши ман даромад баромад, боз ҳамсояе ки дар болои сари мо хонаашро таъмир карда истодааст. мехоҳам гап занам, овози болгарка мебарояд. боз хаб мекунам, бо мегум гап занам, овози префаратор мебарод. ба ҳар ҳол як илоҷ кардам, барои шумо ман ин наворо сабт кардам духтаро. барои ҳамин агар ин намуд мавзӯъҳо ба шумо писанд ояд, ҳатман дар канал обуна шавед, лайкҳои худро фаромӯш накунед, комментарияи худро фаромӯш накунед ва он чизҳо ва он хислатҳое ки ман фаромӯш кардам ё нагуфтам, дар таи комментариёҳо нависед духтаро. агар ин намуд мавзӯъҳо ба шумо писанд ояд, дар оянда ман метавонам боз ҳам наворҳои ҷолибтару хубтар дар бораи ин тавсияҳо диҳам. хуб духтаро, ҳамаатон дар паноҳи аллоҳ бошед. худованд нигаҳбонатон то наворҳои оянда. It is so hard, I ain't got a fake. I can make the earthquake. It is so hard, I ain't got a fake. I can make the earthquake. It is so hard, I ain't got a fake. I can make the earthquake.